бо сабаби нарасидани симхонаҳои иловагӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи асосӣ рақами 90 аҳлидеҳаи Боқир Раҳимзодаи деҳоти Қаратоғ 4 симхона сохтанд. баъди болопӯш кардани бинои нав ки дар шафати бинои муассисаи таълимӣ сохта шуд, мушкилии харидории дар рӯ тирезаҳо пеш омад. яке аз сокини деҳаи Аҳорун, пирамарди 80 сола ҳоҷи Дударбек Халилов тасмим гирифт ки ин мушкилиро бартараф созад. ном бурда аз ҳисоби худаш ба маблағи 10 000 сомонӣ дар рӯ тиреза харидорӣ карда ба мактаб дод. ӯ 2 то чорвои калони шохдори манзилашро фурӯхта ба ин кор даст задааст. дар деҳаи Боқир Раҳимзода мардум ба қувваи худ синфхонаҳо намерасид. яъне хулоса баровардан ки бояд ки мо як синфхонае чанд синфхонае ки мо ҳаминҷа бисозем то ки фарзандони мо аз хатари нақлиёту гармо ё ки сармо эмин монанд. 2 солчӣ дар ҳамунҷа як биноеро ташкил кардам ё ки ба ҷои нишасти сад яъне ки хонанда 2 солчӣ давом дошт. ман рӯзе ба он ҷо як кори қатӣ рафтам. гуфтугӯ шуд ки ҳамин бинои мо бисёр қафо монд, яъне ки бино ба тамом нарасид. мана ин солам соли хониш фаро расида истодааст, мо ҳамина тамом накардем. албатта ҳар ке ки на барои худаш мекунад. баъд ман хулоса баровардам ки бояд манам дар ҳамин бино як ҳиссие гузорам. хулоса ҳамин ки фикр кардам хай ҳозир ба ҳама шумо маълум ки хай нафақа чанд аст ё ки як бойгари дигар. як писар дорам дар Россия кор мекунад, шукр ба қадри авҳол баям ба рӯзгорак ёст ки як гов буқа доштам. ҳамин буқара қасд кардам дар ҳамун ҷои шудагим ки мефурӯшум, меом ҳамин бинора яъне давом метим, яъне ки ба итмом мерасонем. боя фурӯхтум, бо нарасид, модарша фурӯхтум. хулоса 10 000 сомон ба маблағи 10 000 сомон дар тиреза ва ҳам тамоми ё ки он чизе ки дар тиреза лозим буд, ҳаминора худам ба мошинаи шахси худам аз корхонаҳои рега рафта фармоида бор карда бурда ба ҳамунҷа супоридам то ки ҳамин бинои мактаб яъне ки тамом шаву ҳамин мардум фарзандошон яъне ки дар ҳаминҷа таҳсил кунанду ба камол бирасанд. ҳоло корҳои рангубори муассиса боқӣ мондаанду халос. устоҳои маҳаллӣ барои анҷом додани ин ва дигар корҳо муташаккилона кор мекунанд. аз нарасидани симхонаҳои иловагӣ мо тасмим гирифтем ки бо ёрдаму кӯмаки мардуми деҳаи Боқир Раҳимзода 4 симхонаи иловагӣ сохта ба истифода диҳем. дар сохтмон аз нарасидани дару симхонаҳо мо каме танқисе кашидем. ба харидорӣ намудани дару тирезаҳо ба мо бобои ҳоҷи Дударбек Халилов бениҳоят кӯмаки калон расонданд. ба миқдори 10 000 сомонӣ ба мо ёрдам карданд ки мо ҳалли ин мушкилиро осон гардонем. мо аз мардуми деҳаи Боқир Раҳимзода, аз саҳмгузори муассиса бобои ҳоҷи Дударбек бениҳоят миннатдорем. масъулин то ҷашни наврӯз симхонаҳои иловагиро ба истифода доданиянд.